Ами шароити ами бача занашуа аҳволшон ин амиян ин бақлашка мечинан айму сурка мебиёран тоза мекунан мефурӯшанд. бародари ма ки бошӣ нами аввол дар тарафи корвон ина домое ки масалан ма саб кардесем домои намоя ина сарира якум хона шароитшон беҳадди бад вазбина яка агар ёрдам куне бисёр кори савоб мекунӣ. не марда худаш касалияй ина аҳволи зиндагишон ина аруба ина хали ҳолат да зиндагӣ дорам. ина аҳволи зиндагишон тамоман шароит надоранд квартирада зиндагӣ мекунанд. пай чия коғазое ки шумо дар дастон доред? коғазои нами мардак ман ёра мо бурдем дар духтар пириманиаш гуфтан баъд гуфтан ки чи 6000 сомон биёренда операсияш кунем. 6000 зурум намераса. гу нагуфте ки шароит надорум? гуфтам мегу мега мо иҷа духтарай мега мо ягунчи ай хунаи ягунчи намо ай кор мекунам сиёми сум биёрем операция кунем. бояд операция куне на шавартона бояд операция кунем. ами карони ами шишо я параш қоқ шидагия ина я параш тодае я параш ина қоқ шидааст я параш ҳами шиши и пара ира ёрдам метар. Россия дар гуфтанаш бисёр одамо наметуна мега ки шишаш майбай коркана меша. хайнам хали бародар агар имконият бошам ёда ёрдам куне савоби калона мекунӣ. инами карочи шароитшон вазбин яхе рӯза думои семои пили квартираша дода наметонад. наметем дода наметонем мега бихезем бо мерем исурус мекунем аяк дона бо мерам бо айшуш металба миёрам хай қад чи пули квартира метон хай банами гиряу зиндагимо ба ҳам хеле чи мешавад. ҳа чӣ гуфтане ҳам одамое ки шумо да бояд ёрдам кунанд? ма гуфтанем ки агар ягон имконият боша бошанд хайр кунанд худованди карим мегум хайр кардишона қабул бигардонад чи орзу ҳавас доранд дарумай амал кунанд. омин. чи дар зиндагӣ чи орзуӣ доранд орзуаш бирасанд. омин. фарзанд дорам агар имконият боша ҳамёрай дастгирӣ куне савоб мегирӣ. хай агар масалан боварам накуне рақамои ма дана 0466 да занг зане ина ма мебиём хонао дарша нишон метавонам ки хеле аҳвола зиндагӣ мекунад квартира ямо дода метавонанд се моҳи дига пули квартира дода наметавонанд. квартира соҳиби хона мега бурӯи раве мега агар пули квартирара дода натавонем хеле аҳвола. хай агар ягон сум ёрдамшон куне бо кори савоб мекунеда.